дар Тоҷикистон ҳисоби истиқлол ба рушди фарҳанг ки ҳастии миллат маънидод мегардад, таваҷҷӯҳи хоса равона шуда, ҳунармандон аз дастгириву ғамхории рӯзафзони ҳукумати мамлакат пайваста бархурдоранд. Дар вилояти Суғд барои фаъолияти ансамблҳои рақсиву овозӣ ва фолклорию этнографӣ шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. Дар театри давлатии мазака мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандии шаҳри Хуҷанд маҳфили эҷодии алочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон Офият Масаидова баргузор гардид. қобили зикр аст ки Офият Масаидова узви ансамбли фолклорию этнографии бибиҳо мебошад. аз замони оғози фаъолияти ансамбли фолклорию этнографии бибиҳо то имрӯз 18 сол сипарӣ шуд. гуфта мешавад ки дар ансамбли бибиҳо 3 насл фаъолият мекунад ва саҳми онҳо дар муаррифии санъати тоҷик умри ҷовидона бахшидани санъати фолклорӣ хеле калон аст. маҳфили эҷодии Офият Масаидова бо ибтикори роҳбари ансамбли фолклорию этнографии бибиҳо ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Сайрам Исоева роҳандозӣ шудааст. минбаъд тасмим гирифта шудааст ки ҳар як узви ансамбл маҳфили эҷодӣ ташкил намуда дар назди тамошобин аз фаъолияти худ ва роҳҳои сипаришуда ҳисобот медиҳанд. қобили қайд аст ки ансамбли фолклорию этнографии бибиҳо дар заминаи сиёсати фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2005 таъсис ёфтааст. давоми 18 соли фаъолият ансамбли бибиҳо дар фестивалҳои дохил ва хориҷи кишвар иштирок намуда санъати тоҷикро ба таври шоиста муаррифӣ намудааст. дар баробари ин ҳунармандони ансамбл дар чорабиниҳои фарҳангӣ ширкат варзида собит намуданд ки миллати тоҷик аз қадим соҳиби фарҳанг ва ганҷинаҳои бебаҳои фолклорӣ мебошад. иштирокчиёни маҳфили эҷодии Офият Масаидова ба ҳунари ӯ ва аъзоёни ансамбли фолклорию этнографии бибиҳо баҳои баланд дода бо кафкӯбиҳои бардавом онҳоро истиқбол менамуданд. санъату ҳунари асил дар ҳама давру замон қадр карда мешавад ва ҳамин аст ки ҳунармандони ин ансамблиро ҳамагон дӯст медоранд ва эҳтиром мекунанд.